ва рости бобо салом ба ҳамаи онҳое ки ҳоло моро шунида истоданд. Як бозии ниҳоят ҷолиб буд, нуқсии зиёд дорад. Агар шумо дида бошед, эҳсоли панҷшанбе бисёр ҳолатҳоро барбод медод. Намедонам дар ин бора ки имрӯз умуман ҳунарнамоии эҳсоли панҷшанбе ба ман маъқул нашуд. Бо ман рӯзноманигорони қатарӣ ҳам буданд, гуфтанд бале инҷо вақте ки ту ба Довар бозӣ хеле вазбин гузашт. Мо моментомон истифода набурдем. Командаи Қатар моментоша истифода бурд. Якум тайм дамо як гол дамо зад. Дигар бозӣ хеле вазбин гузашт. Мо камтар доштем моментҳои нағз доштем, истифода набурдем. ин моментҳое мо кай истифода мебарем? Шумо ҳамин вазъиятҳое кай мо истифода мебарем? Кор кардан дар кораки хай бачаҳорам фаҳмида мешавад. Ай хеле мусобиқаи калон якум бора я хелеш ҳамамон якум бор бозӣ дорем, не ки ҳама балешкози меган мо бояд истифода барем. Бачаҳо кор кардан, леки ҳаракат кардан ҳамамон мехостем ки бозиро бубарему се имтиёзро ба даст гирем. Афсус ки натонистем задачамона выполнить карда. Ҳаста бо бозии оянда ҳаста кор мекунем. Бозии Ливан қатӣ ҳаракат мекунем ки се имтиёзро гирему ай гурӯҳ бароем. Хуб, шумо баъди он ки гол зада шуд, бо Довар хеле баҳс кардед. Зеро онҷо як ҳолати ногувори дар марказ буд. Ин чӣ буд? Ҳамон моменте ки мода гол заданд, дамобайн бозингари мора заданд, штрафное буд, надод. Довар надод. Довар имрӯз эсли агар фикр кунем ганда суст ба нисбати мо ганда ноҳақӣ судид карда. Ман хеле метавонам бигӯм бисёр моментҳое ки мо да бояд фол медод надод ва ё да мо мефаҳмем ки ва ё чемпионанд ва ё да хона бозӣ доранд, леки ҳамара ба фикрам яхе нигоҳ кардан дар кора. Довар вообще намедонам барои чӣ хеле кард. Ба ҳар ҳол ба ғайр аз он ки шумо гуфтед ки масалан зарбаҳомо гол нашуданд, чизи дигаре ҳам намерасад дар дастаи мо. Дар дастаи мо бачаҳои ҷавонанд, хеле хуншон ҷӯша, камакак саршона кор фаҳмонану хеле хатишон ки мефаҳмонем ки бозии оянда саршона кор фаҳмонанд. Айхе бачаҳо ҳама чӣ қуввати доштанд дар даст доданд. Бозирам хеле нағз буд. Просто обидно то, что так получилось. Хотели выиграть, но получилось наоборот. Салома бошед. дар муқобили чемпион ҳамин қадар бозӣ кардан мумкин аст. Баъдан бубиёд ки варзишгоҳ агар кам мухлис дошт, баъдан чунон мухлис зиёд, мо метавонем ки бо ду имтиёз ҳам ҳатто ба бозиҳои минбаъда равем. Боз мо ҳолатҳои голзаниро истифода набурдем. Чаро ин тавр аст? So we again missed a lot of chances. Why it's so? It is very easy. First of all, I want to congratulate Qatar. It was a win. They are lucky that they win. We play a very good game. For us, it's the first time. I think that the experience we miss. Also, I told every time that we miss a striker who can make the goals. But on the end, I will not critic only for the goal chances. We was playing good football. What I say yesterday and what I say the last days. Qatar, the champion and host of this tournament, we play better than them and has a lot of chances. I think we can be happy for this. Пеш аз ҳама ман дастаи миллии Қатарро бо ин ғалаба муборак мегӯям ва дар мадҳи дуюм гуфтанӣ ҳастам ки чӣ хеле ки пеш аз ин гуфта будам, таъкид карда будам ки дастаи Қатар дар ҳақиқат дастаи бисёр пурқувват ва пуртаҷриба. Аз рӯи чӣ мо ин лаҳзаҳои голзаниро аз даст додем? Пеш аз ҳама таҷрибае ки дастаи Қатар дорад мо надорем ва боз як чизи дигарро ба инобат бояд ҳамагон гиранд ки дастаи Қатар чемпиони феъли why you was all the time watching it at the club? You was showing your watches to the... Because it was a situation for every ball out, the referee let them play. Normally when you have this situation, referees give normally sometimes say continue life, but it is a situation that show. Can you imagine with 10 men we bring Qatar to play on time?
on time. That was the reason why I show every time to the watch. ман ба довар ҳама вақт соатамро нишон медодам аз он сабабе ки бозингарои дастаи қатар нигоҳ накарда ба он ки мо 10 нафара будем то ҳадди имкон вақтро кашиш медоданд. аз ин рӯ инро ҳам ба инобат гирифтан лозим аст ки мо 10 нафарам будем, лекин дастаи қатар чунон дар чӣ буд ки кӯшиш мекард ки ҳатто вақтро кашол диҳад. аз рӯи ҳамин ман ҳама вақт ба довар нишон. So I can only make a big compliment to the players. We lost, okay, 1-0. We have still everything in our hand, and we stay positive to the next game against Lebanon. Rahmat Tajikistan. саломат бошед. муваффақият ба шумо.